яке аз ақидаи одами беақл чия? Ҳамин як касб да як одам фребш кард, тамоми касба гунаҳгор мекунад. Мутаассифона ҳастанд тренерое ки надоранд илми дарсдира, не ки мутаассифона нафсшона қапида наметавонанд дарс метиҳанд. Имрӯз замона илми худша талаб, илми замонаву вақти худша талаб мекунад. ачхе дарси донишгоҳе ки шумо 15 сол пеш тамом кардену диплом дар хона ховай худтона ба савод мегиред. шумо барои бензин илм ҷидо мекунед сум, барои туалетни бумага сум ҷидо мекунед, барои як ҷое ки тоза нестай мо сум хароҷот мекунем даву, барои мусорни пакет шумо сум ҷидо мекунед. аз савол барои ақл чанд сум ҷидо мекунед? либос дарид ё духтан дар корай ё ки либоси нав харидан дар корай. аз зиндагӣ вақте лах шид чикор мекунем? инкишофи ақли худмон, инкишофи шахсият чия? инкишофи шахсият. инкишофи шахсият, инкишофи ақл мисли мошине ки дар куталинг мондагиай ва ручник кашидагӣ нестай. То есть мо ё ки ҳар рӯз, ҳар ҳафта, ҳар моҳ, ҳар 2 моҳ пас, ҳар сол, ё ки ҳар минут даже мо ё басаводтар шидестем, ё бесаводтар. То есть нестай ақидае ки ту 10 сол пеш донишгоҳро хатм кардай, диплом дар хонат ховай ва ту бигарди гуфтай ки ман басаводам. имрӯз замона илми худша талаб, илми замонаву вақти худша талаб мекунад. бовар мекунед шумо? 1 сол пеш мо 2 моҳа дарс доштем. 1 сол пеш мо 2 моҳа дарс доштем. дарси тиҷорат 1 сол пеш. агар ки ман 1 сол пешина дарса ҳозир такрор кунам, ҳичи фоида намекунад. То есть 1 сол пешина илми дар тиҷорат имрӯз уже фоида намекунад. имрӯз уже фоида намекунад. И ман медонам ки дарсе ки мо ҳозир гузарондастем шояд 1 сол пеш фоида намекунад. 1 сол пас фоида намекунад. барое ки 1 сол пеш дарсои мо чӣ буд? чӣ хел тиҷорат даромадан дар кор? онлайн даромадан дар кор. оли нав одамо инстаграм регистратсия карданд. оли нав одамо фаҳмиданд ки таргет чия. оли нав одамо фикр карданд ки рилс кунам накунам. а имрӯз 99% одамо уже ин чизоро доранд. ва одамое ки якум даромада буданд, мо дорем одамое ки мисол даромадои 100, 200, 300 ҳазор сомон моҳона баромадагӣ буданд ва ё якум буданд. ва аввалда одам да масалан мебел дар кор мешид, дар интернет, дар инстаграм ҳеч ка мебел надошт, фақат дар цехи мебел буд. якум одамое ки инстаграм мебела дуроварданд, просто кафонданд. барое ки одам намегуфт ки ай кадомиш бихарам. одам мегуфт ки вау, дар инстаграм мебел пайдо шидай, биёй ҳамин заказ кунам. барое ки якта буд, дута буд. масалан ва фурӯш осон буд. а имрӯз чӣ? имрӯз дар интернет як мебела лайк монди, 37 мебели дигаи хафош мебиёяд. и ту уже дар интернет ҳаққи интихоб ранги бозор дорӣ. барои ҳамин амо 1 сол пеш ёд намедодем чӣ хел дар интернет рақобат кунем. мо просто ёд медодем ки дар интернет чӣ кор кунем, чӣ хел бидроем. 1 сол пеш дарсои рақобати интернет дар кор набуд, барое ки рақобат набуд. а имрӯз просто дарси ки интернет чӣ хел даромадан фоида мекунад. имрӯз уже ба фикри ман 70% шумо уже дар интернетҳо ҳастем. уже реклама кардагиен, таргет кардагиен, не ки мичи нест. ҳамхи аст? а чӣ хел дарси донишгоҳе ки шумо 15 сол пеш тамом кардену диплом дар хона ховай худтона ба савод мегиред? ман ба саводам, ман 4 диплом дорам. барои ҳамин яке аз принсипҳои зиндагии ман, яъне ман фикр мекунам ки шахсият ранги любой давлат, ранги любой корхона бояд код, то есть чӣ дошта бошад? кодекси худша дошта бошад. то есть шумо бояд қоидаҳои зиндагии худтона дошта бошад. ва яке аз қоидаҳои зиндагии ман life long learning аст. яке аз қонунҳои зиндагии ман чи аст? life long learning, непрерывный процесс обучения. 11 сол шид баъд аз хатми мактаб ман то имрӯза дарса бас накардам.
ман солона бюджет фақат барои илмам ҷудо мекунам. тоқа ба хотири илмам, тоқа ба хотири илмам шумо барои бензин илм ҷудо мекунед сум, барои туалетни бумага сум ҷудо мекунед, барои як ҷое ки тоза нестай мо сум хароҷот мекунем да ӯ, барои мусорни пакет шумо сум ҷудо мекунед. аз савол барои ақл чанд сум ҷудо мекунед? чанд сум шумо сармоя дар ақл мекунед? дар ремонти хона камтар вайрон шид, ов чакид ё ки абой канда шид, мардум чӣ мекард? сразу ҳамира ремонт кардан дар кора. мошин камтар овоз бировард, як-ду знак пайдо шид, сразу чӣ кор кардан дар кора? чӣ кор кардан дар кора? сразу пеши усто мерем. либос дарид ё духтан дар кора, ё ки либоси нав харидан дар кора. аз зиндагӣ вақте лах шид чӣ кор мекунем? сабр кардан дар кора. мошинам сабр ку соз мешавад. абоёра сабр кунен, ремонт накунен. дуруға ремонто. усто ҳама мошенникан. фребтон мекунан. ҳастай устое ки фреб мекунан. значит ҳама мошенникай. очиқе дарсода як кас фреб куна, ҳамаи дарсдодагиҳо мошенникан. яке аз ақидаи одами беақл чие? ҳамин як касб да як одам фребш кард, тамоми касба гунаҳгор мекунад. дар корвон мошенник нестай? дар бозор мошенник нестай? агар не ҳамаи савдогаро мошенникан. меган ман намедонам ӯ навид ша, не ки ман яташ рафтагиём, мошенникай ҳамаш мошенникан. а кадом соҳада мошенник нестай? дар кадом соҳа мошенник нест? дар байни устои мошин мошенник нестай? ба як мошенник мо метавонем як соҳара гунаҳгор кунем. то чӣ қа ақидаи одам бояд паст боша ки як-ду ҷо рафта ақидаи ӯро маҳқул накарда ҳамаи ҳамун касба мошенник бурӯрӣ. барои ҳамин дар ҳар касб ҳастай одами баинсоф, ҳастай одами баномус, ҳастай одами мошенник, ҳастай одами фребмекардагӣ. и тренингорам ҳамчунин. то есть шумо бояд фикр накунед ки мутаассифона ҳастанд тренерое ки надоранд илми дарстира, не ки мутаассифона нафсшона қапида наметавонанд дарс метиҳанд. масалан и оқибат натиҷа намешавад. барои ҳамин ҳар як касб ҳамин хел, ҳар як касб ҳамин